7 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ба ноҳияи Кушониён ташриф оварданд. Сарвари давлат нахуст дар ин ноҳия корхонаи истеҳсолии мототсиклҳои дучарха ва сечархаҳои гуногуни вахшсаноатро ба истифода доданд. Дар корхона истеҳсоли зиёда аз 30 намуди чунин воситаҳои нақлиёт, аз ҷумла 5 намуд мототсикл, 6 нав мотороллер, 15 хел скутерҳои дучарха ва 5 гуна сечарха ба роҳ монда шудааст. 7 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ба ноҳияи Кушониён ташриф оварданд. нахуст сарвари давлат бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ корхонаи истеҳсоли мотосиклҳои дучарха ва сечархаҳои гуногуни вахшсаноатро ба истифода доданд. корхонаи мазкур дар доираи эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат бунёд шудааст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки корхонаи истеҳсоли воситаҳои нақлиёти барқӣ дар масоҳати 15325 метри мураббаъ бунёд шудааст. корхонаи истеҳсолӣ аз 3 сехи истеҳсоли қисмҳои оҳании воситаҳои нақлиёт, қитъаи ба шаклдарории маҳсулоти фулӯзӣ, қитъаи кафшергариву сайқалдиҳии фулӯзот, сехи рангубордиҳии қисмҳои оҳанин, қитъаи рангдиҳию хушкунии ҷузъҳои калонҳаҷм ва хурдҳаҷми фулӯзӣ, инчунин сехи васлу насби ниҳоии воситаи нақлиёт иборат мебошад. дар ин ҷо ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон намунаи маҳсулоти истеҳсолшаванда муаррифӣ гардид. сол ба сол афзун гардидани талаботи аҳолӣ ва соҳаҳои гуногуни иқтисодиёти ватанӣ ва воситаҳои нақлиёти камасрафи барқӣ ва аз ҷиҳати экологии бехатар ва аз дастури ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мардуми шарифи Тоҷикистон ва амалӣ гардонидани ҳадафи чоруми стратегияи миллии кишвар саноатикунонии босуръат ва иҷроиши нишондиҳандаҳои стратегияи рушди саноат дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраҳои то соли 2030 соҳибкори ватанӣ Валии Фирдавс якҷо бо доираи соҳибкорон аз ҷумҳурии мардумии Чин корхонаи муосирро ки яке аз аввалин истеҳсолоти иқтисоди сабзи ҷумҳуриямон ба ҳисоб меравад бунёд намуданд. бо ба истифода супоридани иншооти мазкур теъдоди 51 нафар сокинони маҳаллӣ аз ҷумла 48 нафар мутахассисони маҳаллӣ ва 3 нафар мутахассиси бо таҷрибаи хориҷӣ ба ҷои кори доимӣ ва музди меҳнати муносиб таъмин карда шуданд. аснои шиносоии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин супориш доданд ки 20 аробачаи маъюбӣ ба маъюбони ноҳия тӯҳфа намоянд. дар корхона истеҳсоли зиёда аз 30 намуди чунин воситаи нақлиёт аз ҷумла 5 намуд мотосикл, 6 нав мотороллер, 5 хел скутерҳои дучарха ва 5 гуна сечарха ба роҳ монда шудааст. иқтидори истеҳсолии корхона вобаста ба талаботи бозори дохилӣ дар як моҳ то 800 воситаи нақлиёт ва дар як сол 9800 ададро ташкил медиҳад. мо як гурӯҳ ҷавонон аз ноҳияи Кушониён шаҳраки Бохтариён миннатдории худро баён мекунем ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар деҳаамон як корхонаи саноатӣ сохта ба истифода доданд. технологияи муосири насб гардида имкон медиҳад ки воситаҳои нақлиёт босифат истеҳсол гардида барои содирот низ мутобиқ аст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкори ватанӣ ва масъулини соҳа маслиҳат доданд ки дар оянда то 90% таҷҳизот ва қисмҳои эҳтиётии нақлиёти барқиро дар дохили кишвар истеҳсол намоянд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рушди саноати мошинсозӣ дар ноҳия ва дар маҷмӯъ бо тавлиди маҳсулоти ивазкунандаи воридот, тақвият бахшидани иқтидори истеҳсолӣ, инчунин боз ҳам зиёд намудани корхонаҳои нави саноатӣ ба масъулини соҳа дастуру супоришҳои мушаххас доданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъд аз ифтитоҳи корхонаи истеҳсолии вахшсаноат дар ҳамин ҷо бо ҳосили фаровони зироаткории ноҳияи Кушониён шинос шуда ба меҳнати содиқонаи аҳли заҳмат баҳои баланд доданд. таъкид шуд ки нақлиёти сабук ва барқии ин корхона ба осон намудани мушкилии хоҷагидорон ва соҳибкорони деҳот мусоид аст. фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар заминҳои кишт аз меҳнати созанда ва истифодаи самараноки ҳар як қитъа замини корам дар ноҳияи Кушониён шаҳодат медиҳад. дар намоишгоҳ беҳтарин навъҳои маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла сабзавот
анвои гуногуни мева дар шакли тару хушк, полезӣ ва ғалладонагию лӯбиёгиҳо мавҷуд буд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин барои боз ҳам баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ, беҳдошти фарҳанги заминдорӣ, истифодаи заминҳои бекорхобида, ҷорӣ намудани технологияҳои пешрафта ва баланд бардоштани ҳавасмандии самдорон дастуру тавсияҳо доданд.